ҳамдорон азиз, аз пеши як боғ гузашта истода дар Туркия истодам ва як боғ бениҳоят хушрӯй дидам ва шумо нишон диҳам, ки себ будааст, Pink Lady Rose Globe. ин бисёр сурх мешавад. ҳоли як моҳи дига ҳаст то пухта наша. ин аллакай сурх шуда истодааст. ин дар такпайванди М106 мебошад. байни ду дарахт 2 метр, байни ду дарахт 2 метр, дарахт 5 сола будааст ва байни қатор 4 метр. 4 ба 2 шинонда шудааст. бениҳоят ҳосили хуб дорад, ба тарзи қатрагӣ об дода шудааст. бениҳоят ҳосили хуб дорад. барои чӣ ман инро ба навор гирифтам, ки шумо бинед. ман ҳамчунин себ мо ба шумо мебиёрем. меваҳояш калон калон, беҳтарин. ина бинед охи, ҳар як себ аст ки ина бинед. дар афтоб зард шудагин, лекин сурх мешавад. баъд дар мана қисмати сояаш ҳоли сабз бинед, ҳоли напухтааст, як моҳи дига ҳаст. ин суб сурх мешавад. инҳоро бинед, чӣ қадar хушрӯй. инҳоро бинед, чӣ қадar хушрӯй. ана ҳамдиёрони азиз, аз Pink Lady Rose Globe агар заказ кунед, ман шуморо мебиёрам. бозоргирда ин бозоргир, ин ҳоли напухтааст, ина начиндиянд. дигар себоро дида чинда тамом кардиянд дар ватанашон. Pink Lady Rose Globe мондааст. ҳозир ман ба шумо сурхашро нишон диҳам, чӣ қадar сурх мешавад. мана аллакай сурх шуда истодааст. мана бинед, инаш салака касалаш будааст. кадом касалаш тез сурх шудааст. инҷо бекасалаш аст. бинед сурхашро, бинед сурх шуда истодааст. ин будааст ҳамдиёрини азиз, Pink Lady Rose Globe. дарахташро аз ман дархост кунед, ман ба шумо мебиёрам. такрор мекунам. такпайвандаш М106, 2 ба 2 байни дарахт, 4 мобайни ҷӯя ва буриданашро ҳам бинед. хай буриданаш оддӣ. ман худам ҳам нишон медиҳам ба шумо чӣ қадar мебуред. Pink Lady Rose Globe. марҳамат. дар паноҳи худо бошед.